ассалому алейкум шунавандагони арҷманд. бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав. тафтишоти қазияи блогер пранкери тоҷик Кароматулло Ҷабборов ба охир расида, ин парвандаи ҷиноятӣ ба суд ирсол шуд, хабар медиҳад ҳимоятчии номбурда. ин қазия ки аввали соли гузашта сару садоҳои зиёдеро баланд карда буд, рӯзҳои наздик дар додгоҳи ноҳияи Пресняи Москва баррасӣ мешавад. ёдовар мешавем ки Кароматулло Ҷабборов дар метрои Москва саҳнаи сохта пранки коронавирусро ба навор гирифта, дертар дар саҳифаи худ дар YouTube паҳн карда буд. баъдан мақомоти Москва тафтишот оғоз намуда, аввалан ӯро 8 феврали соли гузашта аз тарк намудани ҳудуди шаҳр огоҳ намуда буданд, аммо дертар маълум шуд ки ӯ дар суроғаи нишондодааш зиндагӣ намекардаасту дар санадҳо ин маълумотро нодуруст қайд намудааст. ба ин сабаб ӯро ба ҳабс гирифта буданд ва то ҳоло дар маҳбас аст. ҳуқуқшинос Марина Литвинович дар саҳифаи фейсбукии худ аз суҳбаташ бо Кароматулло хабар додааст. аз ин навиштаҳо бармеояд ки номбурда аз кирдори худ пушаймон аст. вақте наворо гузоштам, падарам аз Тоҷикистон занг зада исрор намуд ки ӯро шарманда накарда наворо тоза намоям. чунин ҳам кардам, вале аллакай дер шуда буд, гуфтааст Кароматулло. инчунин Кароматулло қайд кардааст ки мақсади ин пранк лайку просмотр набуда, балки мехостааст диққати ҷомеаро ба мушкилоти коронавирус ҷалб намояд. аммо наворҳо дар канали Кара пранки ба ӯ мансуб аст, ин изҳоротро зери суол мебаранд. Ассаляму алейкум, бародаро, для вас сняли пушечное видео. Вообще бомбовое, думаю, вам понравится. По-братски, вот по-братски, прямо я вас умоляю, да, подпишитесь на мой инстаграм-канал kara.prank и подписывайтесь также на мой YouTube-канал kara.prank, потому что последний мой видосик в другом канале, набрал 100 000 просмотров, а на моем канале 1500. Это, конечно, обидно, то, что я стараюсь, то, что я делаю, и в итоге люди, кто-то другой от этого кайфует. По-братски, если вам не жалко, подписывайтесь, и дальше будем бомбовые видосики для вас снять. дар ин вақт ки Кароматулло Ҷабборов дар маҳбас аст, ҳамсараш писар таваллуд намудаву ӯро Макар номгузорӣ карданд. бояд гуфт ки пранкери тоҷик аз рӯи моддаи 213 қисми 2 кодекси ҷиноятии Русия муттаҳам мешавад ва дар сурати исботи худро ёфтан ба ӯ 7 сол зиндон таҳдид менамояд. дар шаҳри Қосимов вилояти Рязан хадамоти амнияти ин шаҳр нисбати як нафар сокини маҳаллӣ парвандаи ҷиноиро оғоз намуд. ин нафар дар хонае ки ягон шароити зист надорад, ду шаҳрванди Тоҷикистонро ба қайди расмӣ гузоштааст. дар шаҳри Талиати вилояти Самара бошад, як марди 50 сола 26 нафар муҳоҷирони меҳнатиро дар хонааш расман ба қайд гузоштааст. аммо ин шаҳрвандони хориҷӣ дар суроғаи нишондодашуда зиндагӣ намекардаанд. аз рӯи ин далел номбурдаро ба вайрон намудани моддаи 323 қисми 3 кодекси ҷиноятии Русия муттаҳам мекунанд ки барои амал то 3 сол маҳбас пешбинӣ шудааст. чунин кирдор дар Санкт-Петербург низ ба қайд гирифта тафтиш ба охир расид. 3 нафар зани маҳаллӣ дар муддати кӯтоҳ 2500 муҳоҷиронро ғайриқонунӣ ба қайд мондаанд. онҳо дар маркази ин шаҳр ҳуҷраи корӣ иҷора гирифта, хидматрасонии худро тариқи интернет ба роҳ монда буданд. ёдовар мешавем ки дар ин ҳолатҳо муҳоҷиронро метавонанд барои вайрон намудани қоидаҳои будубош, кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ моддаи 18 қисми 3 айбдор намоянд. дар ин ҳолат ба онҳо 5000 рубл ҷарима ва ё маҷбуран ихроҷ, яъне депорт таҳдид менамояд. зиёда аз ин агар ба қайдгузорӣ дар маъхаз набошад, муҳоҷиронро метавонанд аз рӯи моддаи 327 қисми 5 кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия ба ҷавобгарӣ кашида то 2 сол аз озодӣ маҳрум кунанд. дар сурати зиёда то 30 рӯз дар қайди ғайриқонунӣ ҳузур доштан, вуруди шаҳрвандони хориҷӣ ба 3 сол то 90 рӯз ба 5 сол ва зиёда аз 90 рӯз ба 10 сол маҳкам карда мешавад. ахиран Алексей Навалний, сиёсатмадори рус, ба Русия баргашт. аммо дар худи фурудгоҳи Шереметова намояндагони хадамоти федералии зиндонҳои Русия ӯро боздошт намуданд. номбурда ба вайрон намудани қоидаҳои ҳабси шартӣ айбдор шуда, ҳанӯз аз 29 декабри соли гузашта таҳти ҷустуҷӯ қарор дошт.
вале ба ин нигоҳ накарда Навалний ба он бовар буд ки додгоҳи аврупоӣ ӯро бегуноҳ ҳисобидааасту ин қазия ба фоидааш ҳал мешавад. шоми дирӯз қариб 5 миллион нафар бозгашти ӯро аз олмон онлайн назорат менамуданду ҳаводорони зиёдаш ба фурудгоҳҳо рафта буданд. политсияи Москва якчанд нафар пешвозгирандагонро боздошт намуд ки байни онҳо Самариддин Раҷабови зодаи Тоҷикистон низ ҳузур дошт. Алексей Навалний тарафдори ҷорӣ намудани режими раводид бо давлатҳои Осиёи марказӣ мебошаду дар масъалаи муҳоҷират одатан далелҳоро тағйир ва ба манфиати худ медиҳад. масалан ҳанӯз соли 2013 ҳангоми номзад буданаш ба мақоми шаҳрдори Москва гуфта буд: оё медонед ки 40% тоҷикони ҷинси марди олам дар Москва иқомат доранд? оё медонед ки занҳо шабона метарсанд ки ба кӯча бароянд? оё медонед ки муҳоҷирон ғорат мекунанд? оё медонед ки 50% ҷиноятҳои вазнин дар Москва кори дасти муҳоҷирон аст? дар ҳамин ҳол ёдовар мешавем ки мувофиқи маълумоти расмӣ танҳо аз 3 то 3,5% ҳамаи намуди ҷиноятҳо ба души шаҳрвандони хориҷист. Говорит сама за себя. 50% тяжких преступлений совершаются мигрантами. И мне даже не нужно эту статистику знать. Я знаю, что женщины в моем доме вечером боятся выходить на улицу. Я знаю людей, у которых вырывают сумки. Эти мигранты. Вы знаете, что Москва находится на первом месте в мире по количеству нелегальных мигрантов? Знаете. Знаете, например, такой смешной факт, что 40% существующего в мире таджиков мужского пола проживают в Москве. Переехали сюда всей страной просто-напросто. Это ложь! Это не ложь, это так. Ложь. Это статистика официальная. Человек. Следующий вопрос. Молодой человек, если вы будете уважать всех, то вы потом зададите вопрос и не будете кричать из толпы. Если русия дар соли 2020 аз рӯи шумораи муҳоҷирон дар ҷойи 4-ум қарор дорад. аз рӯи изҳороти шӯрои иқтисодии созмони милали муттаҳид аз 32 қисми шумораи муҳоҷирон ба 20 давлати дунё рост меояд. аз рӯи раддабандии ин шӯро иёлоти муттаҳидаи амрико бо 51 миллион муҳоҷир ки 18%-ро ташкил медиҳад дар ҷойи аввал қарор гирифта, баъдан муҳоҷирон аз ҳама зиёд дар Арабистони Саудӣ ва Олмон ба қайд гирифта шудаанд. аз рӯи маълумотҳои ин сохтор соли гузашта дар Русия 12 миллион муҳоҷир иқомат доштанд. дар айни ҳол президенти тозаинтихобшудаи Амрико Ҷо Байден ваъда намудааст ки дар кӯтоҳтарин фурсат 11 миллион муҳоҷирони ғайриқонунӣ дар ин давлат иқомат доштаро шаҳрвандӣ диҳад. ин буд бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав. моро дар расонаву сомонаҳо пайгирӣ кунед. тансиҳату сарбаланд бошед, шунавандагони азиз.